ва нуқтаи гузаргоҳҳои автомобилии маштак ва ҷорӣ шуда буд. Ҳамин аз чӣ сабаб бошад? Патент аннулировад шидан. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. дар як мавзӯи нав суҳбат мекунем ки шурӯъ карда аз моҳи июн дар аэропортҳои Федератсияи Русия таҳти амал қарор мегирад. хоб нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ва хоҳем фаҳмидан ки патентҳои шуморо аннулировад кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, аз сабаби трудовой договор накардан аннулировад мекунанд патентҳоро. номери WhatsApp мебурояд, бинависен, проверкаи патентҳо мекунанд. дар ҳамаи гузаргоҳҳои сарҳадии Русия изи ангушти муҳоҷирон гирифтан ҳатмӣ мешавад. чихеле ки медонед, дар моҳи декабри соли 2024 тағйирот ва иловаҳо ворид шудагӣ буд. дар гузаргоҳҳои аэропортҳои шаҳри Москав изи ангушт гирифтан ҳатмӣ шид. ин чиз аз 1 декабри соли 2024 буд ва тасмим гирифтанд ки дар тамоми гузаргоҳҳо ҳамин чиз ворид карда шавад. шурӯъ аз 30 июни соли 2025 дар ҳамаи гузаргоҳҳои Русия аз шаҳрвандони хориҷӣ ҳангоми ворид шудан ба ин кишвар сурат ва изи ангушт гирифта мешавад. ин раванд аз 1 декабри соли гузашта танҳо дар фурудгоҳҳои Москав ва нуқтаи гузаргоҳҳои автомобилии маштак ва ҷорӣ шуда буд. айни ҳол аз моҳи июн сар карда тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия аэропортҳое ки дора сурат гирифтан ва гирифтани изи ангушт ҳатмӣ мешавад ва чӣ дар роҳҳои заминӣ, чӣ дар аэропортҳо, махсус барои нафарҳое ки ному насаб иваз карда ба Федератсияи Русия бо роҳи ғайриқонунӣ сафар мекунанд. чунки иваз кардани ному насаб яке аз кирдорҳои ғайриқонунӣ мебошад. ба хотире ки давлат запрет мекунад ному фамилияра ва ному фамилияра дигар карда шумо вориди ҳамун давлат шиданӣ мешавед, боз назорат ҷиддитар мешавад. дар ин бора қарори алоҳидаи ҳукумати Федератсияи Русия қабул шудааст. дар асоси ин қарор тағйироти мазкур ба гурӯҳҳои зерин татбиқ карда намешавад. шаҳрвандони Беларусия ва кӯдакони то синни 6 сола. барои ана ҳамин ду гурӯҳ одамҳо дахолат надорад, дигар ба ҳама дахолат дорад. шаҳрвандони кишварҳое ки бо Русия раводид надоранд, яъне ки виза надоранд, метавонанд дар барномаи махсус пешакӣ сурат ва изи ангушти худро супоранд ва аризаашонро бо маълумоти шахсӣ ва ҳадафҳои сафар пешниҳод намоянд. бо тариқи онлайнирам ин чиз мешавад. мисол давлатҳое ки шаҳрвандош бевиза ба Федератсияи Русия сафар мекунанд, махсус шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон. мақсади гап ки аз моҳи июни соли 2025 боз ҳам назорат дар тамоми гузаргоҳҳои Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ пурзуртар карда мешавад. ин информатсияро хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем ва акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон бирен ва айсари нав биёен документ карда кор кунен, одами боваринок надошта бошен. агар ин ҳамин одамое ки ман тавсиятон метавонам, одамои боваринок ва дилпирай. зангшон бизанед. моҳсин нависондай: салом акаи Сорбон. мегӯям патент аннулировад мешавад. ҳамин аз чӣ сабаб бошад? патент аннулировад шидан тибқи тағйироте ки дар соли 2024 шудагӣ буд. шаҳрвандои хориҷие ки патент мегиранд бояд трудовой договор дошта бошанд ҳатман ва ҳамин чизоро ки шумо ба МВД уведомление роӣ накунед аннулировад мешавад то муддати 1 моҳ пас аз гирифтани патенти хитон. фирӯз нависондай: салом ака, ҳуҷҷат надорам. рафтани Тоҷикистон напарсид ҳуҷҷат. значит омадан метавонем, худо хоҳад. бале, метонед. вақти дар таможни контрол барои ҳуҷҷат надоштантон ягон проблематон нашида бошад, метонед бирен. бо барои дилпир шидани хитон аз ҳама ҷои боваринок ва ҷои хуб, ҷои шиноснома ва раводиде ки навк шудагиам, мерен амуҷа як бор паспорта тафтиш мекунед. асоев нависондай: ассалому алайкум ака, раҳмат ба падару модар. зинда бошӣ ака. як савол доштум. мегӯянд касоне ки дар рӯйхати 120 ҳазора номошон ҳастанд, бе иҷозати МВД Россия ба Тоҷикистон рафтан намемонанд. ҳамин ростсай? раҳмат пешакӣ. не, ин гап ягон асос надорад. яъне ки МВД Русия ҳамин рӯйхата бировардагиай ва шумо бояд ки ҳамун проблемаҳоро исправид мекардин. аз сабаби ягон ҷарима доштан, аз сабаби бедокумент будан ҳамин рӯйхати одамои мақсад қонуншикана вазорати корҳои дохилии Русия нашр кард ва муҳлат чон дода буд ки мисол аз Россия берун баромада айсари нав дароянд ҳуҷҷатҳоро 100% кунанд. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. фармони даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ
ба имзо расидагӣ ҳаст ё ин ки не? бале, аллакай ба имзо расидагӣ дар ин призови баҳорӣ солҳои таваллуди 1998 то соли 2007 ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. дар ҳамин комментарияҳо якчанд нафарҳо мақсад текстҳои дароз нависондиян оворози бухонам бисёртар вақт мегирад. тагнов баъд як каси дигар ноз суханҳои хуб нависондиян. ҳазор раҳмати калон аз шумо миннатдор ҳастем. ҳар касе ки сухани хуб мехоҳад, мақсад менависонад, рӯзи хуб мехоҳад, ҳар чизи хуб мехоҳад барои моам ҳамчунин барои он нафарҳо хеле хубиҳо мехоҳем. худованд нигаҳбонтон боша ҳаматона. як нафари дигар нависондае ки салом акай Сорбон. бахшиш чанд бор навиштум ответ надодем. Савол доштум ки ма номам дар чорни спискаи 120,000 буд. ма 6 моҳ бедокумент будам. 22 декабри 2024 буромадам ай Россия пеш ай муҳлати додагишон. ма то 10-15 марта рафта метавонам ака? 2 моҳ ё 20 рӯз мешавад. Пешакӣ раҳмат. илтимос ҷавоб медодем. бале, муҳлат то 5 феврал додагӣ буданд ва шумо 22 декабр мегӯед аз Россия буромадам. И пеш аз муҳлатае. мисол шумо чизи гуфтагиро риоя кардаген, боз метавонед ки бирем бародар. Назирмадов нависонда. Салом акай Сорбон. Ай Тоҷикистон омадам гости задам. Равам граница. Работа карда биём мешида бошад. Ответ медодем. аммо одамои бовариноке ки мо мегем ё ки худтон ягон одамои бовариноке ки дорен, бо ҳамун нафарҳо сафар кунед ки шуморо бо обратно Россия бидоранд. ба хотире ки гости мигратсиони картақати бисёри ҳолатҳо обратно сразу намемонанд даромада. яъне ки муҳлат мегӯянд дар оҷа, муҳлат талаб мекунанд. Фарҳод Шоев нависонда. Салом акай Сорбон. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай сар мешавад? Баҳориро мегӯм. аз 1 апрел сар мешавад ва то 27 мая давом мекунад. мо дар ин бора аллакай видео карда будем ва ҳамаша фаҳмонда будем дар канали дигаримон. видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.